бародари азиз, ин намудаш ҳастай барои бародарое ки мақсад ҳамин чишон систай чӣ меган ои мардонагӣ чӣ меган яъне ки фарзанддор намешаванд бародари азиз аз ин ҳисоби ҳамин об даста мақсад истифода мебарӣ чиш бародар фоизи ҳамо бигем чиш зиёд мешавад шумо худтон уже фаҳмиден бародари азиз ин намудаш ҳаст барои бародарое ки устуғон дарданд кадомиш ки мақсад устуғонош дард мекунад широинак метавонем ки ватсапда сирраза ҳаҷара ҳуҷуриш кунен бародари азиз бародарое ки мехоҳанд ки сигареткаширо бас кунанд ина нигаҳ кунен дидем бародарҷоно ин чиста асалай чиста асалай ранги асалай бародари азиз бародари азиз ин намудиш ҳастае ки кадомиш ки дашкамш кирм дора инҷа яхелиш дашкамш кирм дора ку дашро мақуратҳо мекунад ин барои ма мезаниш дига зинакат меигира